Худои азиз, дета фари ай мошини хундаи соли 2017 ҳастай. Фаро нав вагон, состояние шу бениҳоят хуба, галоген ҳама чиз ҳастай. Бародар дастҳошона сум накунед, фурӯхта мешавад. Ҳамин фаро, бародаро, дар морг 2,5-3 ҳазор сомонӣ дунаш. И бародар дастҳошона сум дар кор шудаги, ҳарча якҷоя 2,5 ҳазор сомон мефурӯша. Адресҳо шаҳри Душанбе, рақамҳои рӯи экранда, метавонед, ки занг занед. Тойота Марк д ҳастай, бародаро, солаш 93-юм сол, сӯзишвориш газу бензин, кузов седан, объём 2,5, коробка ш автомат, ҳолати мошин на ходу. Мошин, бародаро, состояние ш 100%, мотор, коробка ходовой соз, на ходу, фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ. Камбудиш ҳаме, ки ҳуҷҷатҳои солонаш буд шудага, дигар ягон камбудӣ надорад. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Дӯстӣ, бародаро, дар вилояти Хатлон. Нархша 15 500 мега, харидори аниқ боша, бо камтар муомила дорад. Мошин 100%, бародар дастҳошона сум дар кора, фурӯхта мешавад. Касоне ки харидор ҳастед, марҳамат, рақамҳоро рӯи экранда муроҷиат кунед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед ва дастгирия фаромӯш накунед. Бародари азиз, ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. Раҳмат барои дастгириятон. Бародаро, Opel Astra F караван аста, яъне каравани простой, солаш 92 сол, сӯзишвориш газ, кузов универсальный, объём 1,6, коробка ш механик, ҳолати мошин, бародаро, на ходовой. Мошин ҳамаш 100% кор мекунад. Тарафи шофирам поёни дарш, бародаро, камтарак пачақ шидагай, ҳамон пороги поёнаш, дигар ягон камбудӣ надорад. Мотори Астра Ҷи задагай, на ходовой. Мошин қарор дорад, бародарои азиз, дар шаҳри Ваҳдат. Нархша 25 000 сомон гуфта шуда, харидори аниқ боша, мега, камтар савдо мешавад назди мошинда. Касоне ки харидори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. Мошини дигари мо Астра F дар кузови седан астай, солаш 94 сол, сӯзишвориш газу бензин, кузов седан, объём 1,6, коробка ш механик, ҳолати мошин беҳтаринай. Мошин, бародаро, краска ш тозая, мотор, коробка ходовой 100%, утилизация дора, ҳуҷҷат дора, ҳама чи ҳастай, бе ягон расход у камбудиай. Мега, фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ. Қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, бародар, дар вилояти Суғд. Нархша 22 500 мега, ахирон нархша, дигар арзон намешуда, мега. Илтимос, беҳуда мақсад ки саволҷавоб накунед, харидори аниқ боша, биё айпеш мошина би, махул шава, мақсад ки бигириш. Нархи охиронаш 22 500. Касоне ки аниқ харидор ҳастед, рақамҳои рӯи экранда занг занед. Мошини навбатии мо, бародаро, Opel Zafira аст, солаш 99 сол, сӯзишвориш бензин, кузов универсальный, объём 1,8, коробка ш механик, ҳолаташ беҳтарине. Мошин на ходовой, мотор, коробка ходовой ҳамаш 100%, ҳуҷҷатҳои солонаш як соли ровно, бародаро, нав ҳуҷҷат кардагиай. Мошини состояние ш хубе, бародар, фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ. Қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ. Нархша 57 000 сомон мега, кам как савдо мешавад, бародаро, дар назди мошин. Илтимос, мега, беҳуда занг назанед. Касоне ки харидори аниқ ҳастанд, метавонад, ки биёяд, мошина бинад, маъқул шавад, савдо мешавад. Касоне харидор бошед, метавонед, ки рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед. BMW ҳаста мошини дигари мо, бародаро, соли 2015, мотор д, сӯзишвориш дизел. Состояние мошин бениҳоят хуб, мотор, коробка ходовой 100%, баллоношам ҳолати беҳтарин даҳанд, обогрев сиденья ҳама чия дора, люк ҳам дора. Мошин айни ҳол қарор дора, бародаро, дар давлати Корея. Нархш дар Корея, бародаро, 7200 доллар астай. Касоне ки харидор бошед, марҳамат, рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед, равон мекунем ба Ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин ба Федератсияи Россия. Мошини дигари мо Астра Ҷи караван, солаш 2007, сӯзишвориш бензин, Кузов универсальный, объём 1,6, коробкаш механик, ҳолаташ бениҳоят хуб. Мошин, бародари, ай вагон гирифтагӣ, як даст истифода бурдагиай, состоянияш бениҳоят хуб ай. Мотор, коробка, ходовиш 100%, масалан, ки такси гаштагӣ, умуман кори вазмин кардагӣ нестай, баллоношам ҳолати хуб даҳанд. Айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Истаравшан, бародаро. Нархша 86 та мега. Харидори аниқ бошад, биёяд, мега, ай пеш мошина бина, маъқул кунад, боз савдои хуб мекунад. Касоне ки харидори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯи экранда занг занед. Ин буд, бародаро, якчандта мошине, ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо ҳамин хел мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед, ҳатман рекламаш мекунем. Раҳмат, бародаро, барои дастгирӣ, барои лайку обуна шуданатон. Аз дастгири ҳар як шумо миннатдор ҳастем. Дастгири шумо пешравии мо ҳастед. Хайр, то наворҳои оянда.